дар байни одамон ғайриоддӣ будан ин кори осон нест ва мардум ба ин гуна одамҳо масхара мекунанд. вазни зиёдӣ доштан ё ин ки дар тани зан мӯй баровардан. ҳамаи ин тамоман дигар аст. мо имрӯз дар бораи шахсоне гап мезанем ки онҳо дар тамоми дунё фақат якто ҳастанд. пеш аз видеороликро сар кардан ба канал ҳатман обуна мешавем, зангувачаро пахш мекунем. мо бошад сар мекунем, рафтем. Роуз Гей, шаҳрванди Амрико. ӯ дар хурдиаш мисли дигар духтарҳо буд, аммо якчанд вақт пас дар рӯи ӯ ба мисли рӯи мардон риш мебарояд, ки ӯ дар як рӯз 2 маротиба риш мегирифт. ин духтар ба табибон муроҷиат кард. якеаш ба ӯ гуфт бо ёрии лазер мегирем, дигараш бошад ба ӯ таблеткаҳо медод, аммо ягонтае аз инҳо фоида намекард ва рӯз то рӯз ришҳои ин духтар ғафс шудан мегирифт. духтар рӯз то рӯз ба мисли мардҳо мешуд ва ӯ дар синни 40-солагиаш танҳо як рӯз ришашро наметарошад, барои он ки пӯсти рӯяш дигар мисли пештара набуд. ӯ то ин вақт дар як рӯз 2 маротиба риш мегирифт ва пӯсти худро то ба андозае карда буд ки агар ба рӯи ӯ теғ мезад, дар рӯяш аллергия мебаромад ва ӯ тасмим мегирад ки дигар ришашро натарошаду ба зиндагии худаш тан диҳад. Мейси Керен, қадди ин духтари 18-сола ҳамаро дар ҳайрат овард. ӯ дар китоби рекордҳои Гиннес дохил шудааст ва ӯ худашро аз оилаи жирафҳо мегӯяд. ин духтар аввал ин хел набуд ва ногаҳон қадди ӯ ба 2 метр мерасад. ӯ худаш мегӯяд зиндагӣ барои ман мисли ҷаҳаннам шудааст. ба хона даромадан ё ба мошин нишастан барои ман хелоам душвор аст. ва дар охир ин духтар мефаҳмад ки қадди ӯро аз дигар одамҳо паст намекунад. баръакс, ин тӯҳфаи табиат аст ва бояд истифода намуд. Миякин Гад. ба фикрам дар бораи ин духтар кино ҳам кунанд агар мешавад. онҳо 14 сол мешавад ки аз Судан гурехта ба Соединёни Штат омаданд ва ин духтар фаҳмид ки зиндагии ором чӣ гуна бояд бошад. аммо хурсандии ин духтар бисёр давом накард. ӯро ҳамсинфонаш мегуфтанд ту аз мо фарқ дорӣ ва ӯро бисёри вақт меранҷонданд. ва ин духтар аз хурдӣ орзуи модел шуданро дошт. ин духтар як рӯз таннаи худро ба мисли дигар духтарҳо оро дода дар як ҷашн баромад мекунад ва ӯро дар ҳамон ҷо ба ҳайси модел ба кор мегиранд. ва ҳоло ин духтар яке аз моделҳои пешсаф мебошад ва ҳамаи ин бо ёрии пӯсти таннаи ғайриоддии ӯ шуд. Беарикс Пугреза. ин духтар аллакай одат кардааст ки ба куҷое равад, ба ӯ ҳама нигоҳ мекунанд ва ӯро аҳамият медиҳанд. сабабаш дар он аст ки ин духтар дар хурдиаш ба як беморие дучор меояд ки ин беморӣ дар байни 500 000 одам танҳо ба як одам мешавад ва ин беморӣ мисли дигар бемориҳо нест. пӯсти инсон сиёҳ мешавад. вақте ки оилаи ӯ мехоҳад ӯро табобат кунанд, ӯ аллакай аз 18 гузашта буд ва худаш намехост ки ӯро табобат кунанд ва мегуфт барои ман ин хел хелоҳам хуб аст ва ман худамро хелоҳам хушбахт меҳисобам. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.